хатогиҳои хандаовари устухони ноуҳдабароро дидан мумкин аст дар ҳар як гӯшаи шаҳрҳову ҳатто ноҳияҳое ки мо дар он зиндагӣ мекунем. Ва имрӯз дар ин барнома чӣ хеле ки шумо мушоҳида намудед, маҳз дар мавзӯи ин кор мо ба шумо қисса хоҳем кард. Ки ин хел месозад? Ки ин хел месозад? ана инро сохтмончиён тобхӯраки бехатар аз боду борон барои кӯдакон номидаанд. ба инаш чӣ мегӯед? Дар миёни поймончакҳо сутуми битонӣ дар ин ҷо бошад, ошиқӣ бениҳоят хушу хурсандона мегузарад. дар ин ҷо фақат ба тури матоъ гузаред ки дигар ҷойҳояш чиркин нашавад. оббо, дар ин ҷо рӯи чароғак ба он тараф бошад ҳам бояд шумо қоидаро нигоҳ кунед, вагарна ҷаримаро месупоред. ана ин ҷоро мегӯянд девори бедарвоза ё ин ки дарвозаи бедевор. дар ин ҷо бошад, ба ҳоҷатхона об аз куҷо мерезад, ман намедонам. Шумо медонед? ана инаш ба ман писанд наомад. дар ин ҷо шишта ман чӣ хел футбол тамошо мекунам. дарозии дасти одам 1 метру 20 сантиметр аст, аммо барои ин коғазро гирифтан 2 метр лозим аст. ва ана ин барои он кӯдаконе ки аз боло ба поён фаромаданро бисёр дӯст медоранд. ва инаш барои онҳое ки аз пой маҳрум ҳастанд ва ё ин ки чорзону карда мешинанд. худатон фикр кунед. ва дар ин ҷо одамон яктогӣ медароянд. ба дуюмаш ҷой нест, барои чӣ 8 та гузоштанд. дирӯз коғази нав харидем, ба даруни ҷебон пинҳон кардем ки одамони бегона набинанд. обозии бепул, дар курсии бепул ва барои одамони бепул. чӣ хел хуб. дар хонамон 1 то мошин дорему, аммо 2 то гараж дорем. пул ҷамъ мекунем, 1 мошини дигар мехарему, 1 роҳи дигарро ҳӯӣ мекунем. оббо, ин дарро ки ҳӯӣ карда бошад, дигар маҳкам намешавад. пулҳоятонро пинҳон кардан мехоҳед, 1 то анҳамин гуна ҷевон созед ва дар муддати 10 сол ягон кас пулҳои шуморо намерасад. инаш барои кӯдаконе ки пинҳоншавакро дӯст медоранд. дар ягон ҷо дари ба мисли девор ҳамворро надидаам, ба мисли ин ҷой. ба фикрам бибиякҳо роҳи пулкоркуниро маҳз дар ҳамин ҷо ёд гирифтанд. техникаи бехатарии асри 21. бепул дар ин ҷо бозӣ накун ки аз ин ҷо роҳи гурез надорӣ бача. мағозае ки дараш набуд, ба фикрам ин аз паси он мағоза аст. ҳама корҳояшон секретни, ба мисли ана ин хел. хонаи мо тиреза дораду, лекин ҳама вақт торик аст. аз чӣ сабаб бошад? ба ман дар комментария менависед дӯстон. поймонакҳои замонавиро надидаед? ана дар ин ҷо бубинед ва шумо ҳам ёд бигиред. барои пулҳоятонро гирифтан ба шумо лозим мешавад карточка ва ҳатман 1 то қолин. имсол 1 тиреза харидем, 2 сол пас боз 2 тои дигар мехарем ва аз тагаш чӣ монем? архитекторон ин хонаро барои онҳое сохтанд ки чақчақро дӯст медоранд ва ҳатто салом ҳам карда метавонанд. ба фикрам сохтмончиён роҳ барои колясканеву роҳ барои мошин сохтаанд. кӯдаконамон бисёр хатарнок ҳастанд. метарсем ки ба тӯри ҳамин кирпичҳо баромада боз ба поён наафтанд. писарам, ҳойбод накун ки 1 то аз ман шата мехӯрӣ, 1 тои дигар аз девор. ва мутаассифона дӯстон, бахши мо ба итмом расид. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ба канал обуна шуда ҳатман зангуларо пахш бикунед ва дар тӯли ҳафтаи 2 маротиба видеоҳои моро интизор шавед дӯстон. хайр, то барномаҳои оянда. TAJ STYLE ҳамрадифу рафиқи мушкилкушои шумост.